граници фалон ҷо маҳкам, фалон ҷо ҳуй, и хелу хеле ҳарчи мега. Напрсен, ними лиш биятш, ман намедонам ами саволо охи граница маҳкамаи ҳуяй ман намедонам бародар, ман дар хиди питерам граница дар ким ки ҷояй. Шахсои масъулин ами мошиное ки граница меран мебиён, айнами напрсен, зан зане дар рақамошо, ина ман оз номерша дар рӯи экран мемонам. Он нафара ки фитабочка гирифтанин, ҳиҷома гирифтанин, бародар мо гаймарит ҳам табобат мекунад. Ассалому алайкум бародари касоре ки моро мебинед, хуш омадед ба шабакаи Акай Исмоил. Бародари азиз, мо ҳама рӯза соати 10 саҳар то соати 22 шаба дар корем. Бачаҳои камтар дертар ҳамин занг занин қабултон мекунем. Яъне ки условия кори мо ҳамине ки фита сауна, кедровая бошка, баъди масад, пиҷома, банкамоне, яъне хунгирӣ ҳамаш ҳастай ба ғайри касое ки мехоҳед гаймарӣ табобат кунед. Нишонҳои гаймарӣ бародаро ҳамино ҳастанд ки дар области пешонаитон ва ду бари бинитон дард ҳис